салому алейкум ба ҳамаи падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон. Хуш омадед бародарон ба канали ман Ибн Сино. Маро дуруи подписатсия кунед. Бародарон, азиз, дар видеои гузашта ман гуфта будем ки ёрдам кунед. Мақсад касое ки дору доранд, мақсад метавонанд ба мо равон кунанд, мо метавонем ба дигар беморон равон кунем. Ина як бародари азизи мо дору равон кард. Гуфт ки ака амира, гуфт ба ягон одаме ки муҳтоҷ боша, мақсад бигирам ошуко. Насиб боша немо кардем. Ча кардем? Хел дорое ки мисол дар хона будан, ами доруо мисол гуфт ки бекоран амино. Ман аминора метавонам ки равон кунам ба шумора. Мисол шумо равон кунед ана доруора. Ана ман ҳамин рӯз чӣ кор кардам? Ин ҳамин доруора ман мақсад гирифтам. Хел метавонам ки хеле дар коробкача кунушон. Иниш раям берин. Хеле доруора мақсад мегирем дар ҳамин коробкача мекунем. Равон мекунем Тоҷикистон. Ана шуморо метавонед ки мақсад агар ягон дору укол ки боша, агар хоҳед ки мисол хайри ҷория кардане ки боше, шуморо метавонед ин хел коробкача карда ба мо равон кунед. Мо мегирем равоншон мекунем. Барои одамое ки эҳтиёҷ доранд ба ҳамин дору укола, хеле чизо бародаро. Ин дору хеле бисёр дору ҳаста. бародаро, вақте ки шумо дору укол равон мекунед, ҳамиятон ҳисоб гиред ки хайртон иншоалло хайри ҷория мешавад. Як бародари азизи мо равон карда, неки гуфт ака нома наги, хуб бигзор дар ҳамон касоне ки роҳишон мекунед хайр шаванд. Ман гуфтам хайр, хеле ки худат мехоҳӣ. ина дору кетопрофен. доруи хуб аст. Ибупрофен. Доруи хуб астанд, доруи қимат астанд. Ҳаминҷода аминокислотная кислота. Дору набошад, доруи қимат астанд ҳамашон. Мақсад ина ҷура чизе ки ҳаст, мо ин коробкача мекунем. иншоалло одам ҳаст ба Тоҷикистон равоншон мекунем. тариқи почта. ина бародаро азиз, коробкача кардем. дар ҳаминҷа набудаги як 4-5 ҳазор риси ҳастак. 4-5 ҳазор риси. хайр раҳмат кунам бародаре ки мақсад рӯи карда ба мо равон мекунем ба Тоҷикистон, ба оилаҳои эҳтиёҷманде ки дору укол эҳтиёҷ доранд. шуморо метавонед равон кунед. Чӣ саволе ки боша бародаро дар комментария нависед. дастгирӣ кунед, подписчикҳо зиёд шаванд. иншоалло морам дастгирӣ мекунем. ҳар як бародари муҳоҷири тоҷика фақат хизмати тиббӣ. хуб, дар оянда иншоалло видео нав ба нав мегузорем. марҳамат кунед тамошо кунед. аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки як бор дар комментария бинависед. чӣ саволе ки бошад нависед. хуб, худо нигаҳбонтон бошад бародарон. саломат бошед.